иқдоми беҳтарин аз ҷониби соҳибкор. Тамошобинони азиз, анами намуд кардиганои фасони турецкӣ 130 сомон шидагиай. Шумо метавонен и кардиганора турецкиян ҳамагӣ бо 130 сомон харидорӣ кунен ва соҳиби билети бурднок гарден, яъне соҳиби чиптаи бурднок гарден. Бозӣ мегзарад. Дар ин бозӣ 150 тӯҳфа мондагианд. Тамошобино аз қабили стиральная машина, холодильник, кондитсионер, микроволновка ва дигару дигар чизо. шумо як кардиган мехарен барои худтон бо нархи арзон ва чиптаи бурднока соҳиб мешавед. Баъди ҷамъбасти бозӣ шумо имконият пайдо мекунед ки аз анамин тӯҳфаҳое ки дар бозӣ ҳаст, яъне 150 тӯҳфа соҳиби яке аз онҳо гарден. хулас ин шанса аз даст надиҳед. Тамошобино ҳатман ба рақамҳои дар рӯи экран буда нависен бо маълумоти